салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯз аст. Ана минамуд платьёи ипег омадаи духтаро. Нигоҳ кунен, аҷоиб буд фасон. Ана мебарса чи нархш 250 сомонӣ. Дара светка дораи? Расветкоша меяд? Баъз духтаро ма расветкоша нишон метем. Нархш 250 сомон, размира 46 то 56 гуфтенапа? 48 то 58 ҳаста духтаро размер. Ина ми расветкоя ми чиза диди нархошон як хела духтаро. Ина версачура расветкош неёй. Сабз дорад, ани хели свети дигар шон чанча мана. Ми расветкоя дорад. Бирӯза дорад, зард дорад, сиё дорад. Хулоса ҷа расветка бисёр будай. Кран кредит халдора бинависем, заказ қабул мекунем, доставка дорем ба ҳам ба шаҳр расе, ҳам дохил Тоҷикистон. На коричневый то 58 размер ҳаст. И пекан духтарако. Нархи донаша 250 сомон. Оптун мегирифта гуда арзон метием духтаро. На то анамҷа 250 сомон. На боло да бо расветкош ҳаста. Болош белмандоя? А ёша ё фарқ мекуна. Ёш духтаро ипек будай, вош белмандо будай. Духтарако ипеко 250, белмандо 200 сомони. Ина духтарако бозам ипеко. Нархи ирам ҳамчунин 250 сомонӣ. Нархи як донаша оптун гирем бояд чи арзон мекунанд. Ина расветкош салативи, не зарда, ина бо зарди паста салативи дорад, зарди хали дорад. Не бори ҳамин новинка духтаро. Ана ёш 230 сомонӣ духтаро расветкош набинем. Ёрам ипекай духтарако. Размеро ё ай 50 то 56, ёш 48 то 56, то 58 ёш размер ҳаст духтарако.